духтарони тоҷик бештар талабгори василаҳои худдифоӣ шуданд. ман ҳам мехостам ки якто чунин абзор дошта бошам. дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълонҳову ҷустуҷӯҳои электрошокер афзудааст. бархе аз духтарон ҳам барои пайдо кардани ин таҷҳизотҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълон менависанд ва онро аз фурӯшгоҳҳои интернетӣ фармоиш медиҳанд. бисёр нафаронеро мебинам ки электрошокер мекобанд. ҳоло дуздон зиёд шудаанд. шом вақте аз кор ба хона рафтан ҳолатҳое мешавад ки аз пуштат марди ношиносеро пай мегирад ва намедонӣ чӣ ҳодиса рух медиҳад. зарбдиҳандаи барқӣ ё электрошокер ва балончаҳои газӣ аз воситаҳои маъмули ҳимоя барои духтарону занон аст. набудани фурӯшгоҳҳои силоҳ дар Душанбе пайдо кардани ин таҷҳизотро барои бонувон мушкил кардааст. эълонҳо зиёд аст ва ҳатто як эълонам аз худам буд. ба ман хело яъне ки электрошок зарур аст. аз интернет магазин фармоиш додам ва ба рӯзҳои наздик бояд ба ман онро расонанд. духтаронро ду омили асосӣ водор кардааст ки рӯ ба таҷҳизотҳои дифоъ аз худ биёранд. омили якумаш ҳам дуздон ва авбошон аст. сабаби асосии онҳо масалан бисёр ҳастанд авбошҳое ки ғорат менамоянд. мардум барои ҳаминҳо худашонро ҳимоя карданиянд. ба эҳтимоли зиёд ҷавонон чизеро дуздӣ кардан мехоҳанд ё дар нисбати духтарони ҷавон рафторҳои нохуб мекунанд. барои ҳамин ҳам баъзе духтарон дар ҳаросанд. сабаби дуюмро ҷавон духтарон зери пайгирӣ қарор гирифтан аз сӯи баъзе ҷавонон ва дағалии онҳо унвон мекунанд. баъзе вақто вақте ки аз дарс мебарем ё ки кор мебарем хел бачаҳое ҳастанд ки ё ки мардони ношинос ҳастанд ки аз қафоям то хона мераванд. аз ҳамин сабаб дили ман дар ҳарос мешавад. бояд ки яъне ки барои ҳимояи худам ман электрошок дошта бошам. гурӯҳе аз духтарон ба судовар будани ин васоил боварӣ доранд. агар ки электрошок 100% ба ман ёрӣ надиҳад яъне ки ёрии калон ба ман мерасонад. гурӯҳе ҳам ба ин назаранд ки ин таҷҳизот онҳоро аз бало халос намекунанд. ба фикри ман зарурат нест. дар ҳолати ҳаяҷон ҳам фаромӯш карда мешавад ва истифода бурданашам ба худ гирифтанашам ба фикри ман зарурат пайдо намешавад. онҳо метавонанд ки масалан бо сумкаи худ ё ин ки масалан бо даст бо ҳамин чизҳои худро ҳимоя кунанд. дар он вақт онҳо наметавонанд ки масалан электрошокера бароварда одаме ки ӯро ҳамла мекунад ӯро зана ё ҷустуҷӯ ва истифодаи воситаҳои худдифоъ дар ҳолест ки мақомот аз афзоиши мавориди дуздиву авбошӣ дар кишвар изҳори нигаронӣ карданд. бар асоси омори расмии вазорати корҳои дохилӣ танҳо дар як моҳи ахир 12 ҳолати ҳамла ва ғорат кардани ашёву ҷавоҳироти занон сабт шудааст.